ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Нархи Наво. касе дар канали мо бори аввал аст, дар канал обуна шавед ва дар видео лайк монданро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешравии ҳар яктаи мо шумост. дар имрӯза видео хона, замин ва квартираҳои фурӯшӣ ҳам ҳастай. агар шумо харидор бошед, видеоро то охир тамоша кунед. бо хабар мешавед аз нархҳои хонаҳои фурӯшие ки дар Тоҷикистон бошанд. ҳазор раҳмати калон барои дастгирӣ, барои лайкотон. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Данғара 6 то тиқ заминай, хона дошонага 6 дар хона ҳаст. об ва светаш постоянно мебошад. документош 100% аст. гирдаш маҳкам аст. кухни, баня, ҳоҷатхона ҳам дорад. хонаҳо без ремонт, коробка аст. хонаро фавран фурӯхта мешавад. нархаш 380 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор аниқ бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. дӯстони азиз, дастгирӣ кардани моро фаромӯш накунед. дар видеонамор лайк бигзоред. баъди тамошои видео ҳатман фикротонро дар комментария нависед. касе дар канали мо меҳмон аст, дар канал обуна шавед. як рӯз пас ё ду рӯз пас видеои нави хонаҳои фурӯшӣ мешавад. ҳатман дар канал обуна шавед. мо мегзарем ба дигар хонаҳои фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, тарафҳои 9 километр. дукомнатаа квартира дар дуюм ошона қарор дорад. 50 квадратни метр новостройка аст. хонаҳо бо таъмири замонавӣ таъмин аст. доми нуошонага. об ва светаш постоянно мебошад. документош 100% аст. дар наздикии масҷид, мактаб, садик, гимназия, бозорча дар наздикиш аст. хонаро срочно фурӯхта мешавад. нархаш 345 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагиҳои соҳиби хона. агар шумо харидор аниқ бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Фирдавсӣ. 2 сотиқ заминай, хона дошонага 4 дар хона ҳаст. об ва светаш постоянно мебошад. документош 100% аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. евроремонт кардагианд. кухни, баня, ҳоҷатхона ҳам дорад. як подвал дорад. нархаш 470 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагиҳои соҳиби хона. агар шумо харидор аниқ бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат, яккомнатаа квартира дар 4 ошона қарор дорад. 38 квадратни метр новостройка аст. хонаҳо бо таъмири замонавӣ таъмин аст. хонаро евроремонт кардагианд. об ва светаш постоянно мебошад. документош 100% аст. хонаро фавран фурӯхта мешавад. нархаш 170 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагиҳои соҳиби хона. агар шумо харидор аниқ бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Зарафшон. дукомнатаа квартира дар 14 ошона қарор дорад. 50 квадратни метр новостройка аст. хонаҳо бо таъмири замонавӣ таъмин аст. об ва светаш постоянно мебошад. документош 100% аст. хона дар наздикии роҳи калон. хонаро нав ремонт кардагианд. бо чизи чорааш фурӯхта мешавад. нархаш 200 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагиҳои соҳиби хона.
агар шумо харидор аниқ бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Данғара, деҳаи 400, 8 сотиқ заминай, 4 дар хона ҳаст. об ва светаш пастаяне мебошад. документош 100% аст. кухни, баняш дар дохили хона аст. хонаҳо бо таъмири замонавӣ таъмин аст. гирдаш маҳкам аст. дарвозаи калон ҳам дорад. хона дар наздикии мактаб. нархаш 160,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагӣ аз соҳиби хона. агар шумо харидор аниқ бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Тунсузода, деҳаи Пахтобод, 8 сотиқ заминай, 3 дар хона ҳаст. об ва светаш пастаяне мебошад. документош 100% аст. гирдаш маҳкам аст. таъмири хонаҳо миёна. дарахтҳои мевадиҳандарам дорад. нархаш бо маслиҳат аст. касе харидор аниқ бошад, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. дӯстони азиз, видеои мо ба охир расид. агар шумо лайк мондагӣ набошед, барои дастгирӣ кардани мо дар видео лайк монед ва фикротона ҳатман дар комментария нависед. айгуҷо хонаи оём, айгуҷо мошин, айгуҷо заминҳои фурӯшӣ, квартираҳои фурӯшӣ бошад, шумо ҳатман фикротона дар комментария нависед. мо фикрҳои шуморо мехонем. айгуҷое ки шумо гуфтед, мо ҳамуҷа дастрас мекунем, пешкаши шумо мегардонем. шумо моро дастгирӣ кунед. дар видео лайк монед. видеоро поделиться кунед. беҳтарин комментария нависана фаромӯш накунед. чанд қайд дастгирии шумо бисёр шуд, иншоалло мо видеоро зуд ба вардан мегирем. шумо моро дастгирӣ кунед. фикротона дар комментария нависед. айгуҷо хонае бошад, айгуҷо замин, айгуҷо квартираи фурӯшӣ, хонаҳои фурӯшӣ бошад, арзонош, шумо фақат дар комментария нависед. мо иншоалло комментарияҳои шуморо мехонем. айгуҷое ки шумо гуфтед, мо ҳамуҷа дастрас мекунем, пешкаши шумо мегардонем. лайк мондан, обуна шуданро фаромӯш накунед. хай дӯстони азиз, ҳама саломат бошед. аллоҳ мададгори ҳамаи шумо бошад. хай дӯстони азиз, то видеоҳои оянда. хай.